ин кафкубиҳо ҳамчун нишонаи қадршиносӣ ва эҳтироми хоса ба хотири музаффарияти як зумра аз варзишгарони ин толор мебошад, ки дар охирҳои моҳи феврал дар чемпионати Осиё оид ба карате Шин Киёкушинкай натиҷаҳои бузургро ба даст оварданд. шумо кӯшиш кунед, зудтар машқ кунед. хоб ҳаракат коме ки агар беҳад машқи хуб кард, ҳамун натиҷаша мебинад. дар чемпионатҳо чикор мекунад? ҷо мегирад, якум ҷо мегирад, парчами миллиро баланд мевардора, обрӯи миллата. хоп тибқи қоидаи карате Шин Киёкушинкай барои ғолибон, барои ҷое ки намоён шудагиянд, парчами миллиро баланд вардоштан, аз номи худмон, аз номи федератсия ба ё 10 та зарба иҷро мекунем, табрикот мекунем. дар ин чемпионат мо ҳайати дастаи федератсияи каратеи Шин Киёкушинкай аз 7 нафар иборат буд ва 6 тоаш варзишгар буд ва мо дар ин чемпионат хеле бо тайёриҳои хуб ва тамрин карда ва баъд дар мусобиқа иштирок кардем ва дар ин мусобиқа зиёда аз 10 кишвар иштирок кард. мо хеле шогирдоро ба як ҳиссиёти баланд, як меҳру муҳаббати ватандӯстӣ ва мо ёро омода кардем ва дар мусобиқа вақте ки баромад карданд, ҷоҳои якумро сазовор шуданд. ёдовар мешавем ки чемпионати Осиё оид ба карате Шин Киёкушинкай дар вилояти Мозандарони Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор шуда, бештар аз 1400 варзишгар аз 10 кишвари Осиёро ба ҳам овард. мунтахаби Тоҷикистон бо роҳбари раиси Федератсияи карате Шин Киёкушинкаи мамлакат Саидикром Назаров бори аввал дар ин мусобиқаи хоравӣ ширкат карданд. рақобатҳо ҳам миёни наврасону ҷавонон ва ҳам калонсолону бонувон сурат гирифтанд, ки варзишгарони тоҷик ба гирифтани 3 медали тилло, 1 нуқра ва 2 биринҷӣ мушарраф шуда, аз ҳисоби дастави мақоми сеюмро баъд аз Эрону Ироқ соҳиб гардиданд. барои бори аввал иштироку бо чунин натиҷа ба ватан баргаштан албатта барои як федератсияи навтаъсис нишондоди чашмрас ба ҳисоб меравад, ки инро ҳам роҳбарияти федератсия дар тарғибу ташвиқ ба ҳарчи бештар баргузор кардани мусобиқаҳои дохилӣ маънӣ дод мекунад. тӯли 2 сол мешавад ки федератсияи каратеи Шин Киёкушинкай фаъолият дорад ва дар ин тӯли 2 сол мо албатта хеле кӯшишҳои заҳматҳои зиёд кашидем барои сабабе ки федератсия ҷавон ҳаст ва хотири ҷавон буданаш мо наврасонро ва ҷавононро бисёр дар ин намуди федератсияи каратеи Шин Киёкушинкай ҷалб намуда ва баъд мусобиқаҳои ноҳиявиро ташкил кардем ва оҳиста оҳиста ба шаҳрӣ, баъд ба ҷумҳуриявӣ рафтем ва аз байни ҳамин мусобиқаҳое ки мо ташкил кардем, беҳтарин ҷавононро, беҳтарин варзишгаронро интихоб кардем ва берун аз ҷумҳурӣ тайёр карда ва сафарбар кардем. мояи сарфарозист ки имрӯз кӯдакону наврасон мафҳуми варзишу тарбияи ҷисмониро ба хубӣ дарк карда, дар фазои ободу осоиштаи мамлакат рӯ ба толорҳо оварданд ва аз ҳоли ҳозир барои муаррифии миллат талош меварзанд. мо бо устодамон Саидикром Назаров тӯли 2 моҳ барои ин мусобиқот, ки дар ҷумҳурии исломии Эрон баргузор шуд, 2 моҳ тайёрии хубе дида усулҳои наве иҷро кардем.
ман дар вазни аз 35 то 45 килограмм мубориза бурда бо чор ҳарифи худамро шикаст дода ҷои якумро ишғол кардам. ин дуюмин мусобиқаи ман берун аз кишвар мебошад ки дар Қазоқистон бар соли 2021 баргузор шуда буд. Ман дар он мусобиқот ҷои дуюмро ишғол намудам ва дар ин мусобиқот ман тарсе надоштам. барои ҳамин ман ба боварӣ ба майдон баромада хело рақобати хуб нишон додам ва ҷои якумро ишғол намудам. мо наврасон хеле хурсанд ҳастем ки ба мо ҳамаи шароит муҳайё аст ва ин хел толорҳои варзишӣ зебо аст ва мо машқ мекунем. ман дар мусобиқаи Осиё ки дар Ҷумҳурии Исломии Эрон дар вилояти Мазандарон баргузор гардид иштирок карда сазовори ҷои сеюм шудам. ин медале ки ман ба даст овардам, ман аз ин розӣ нестам ва кӯшиш мекунам ки дар дигар мусобиқаҳо сазовори ҷои якум шавам. шамсулло назаров ки бештар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ медалҳои тилло ба даст меовард, наздик буд ки дар чемпионати Осиё низ қаҳрамон шавад, вале ин навбат натавонист ки ба ҳадафи ниҳоии худ бирасад. ман 4 сола будам. падарам манро ба тороли варзишӣ оварда, ман то ҳозира машқ кардааастам. ман берун аз Тоҷикистон рафта ба давлатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Россия ва Эрон рафтам. ман дар унҷо медалҳои аввалро ва дуюмро гирифта ба ватан баргаштам. ин мусобиқа хеле хуб гузашт. ман дар вазни аз 30 то 35 кило баромад карда ва сазовор ҷои дуюм шудам. ман ки 9 сола ҳастам, ман аз 11 сола боро баромад карда ва дар финал шикаст хӯрдам. ман рӯ афтода намешавам. ман боз кӯшиш мекунам ки дар мусобиқаҳои дигар ҷои аввалро гирам. бахтовар Худоёров ягона нафаре буд ки дар чемпионати Осиё миёни калонсолон кишвари моро муаррифӣ кард. ӯ ҳам дар намуди ката ва ҳам дар навъи кумите баромад намуда ба гирифтани медалҳои тиллову биринҷӣ мушарраф шуд. чӣ гунае ки бахтовар мегӯяд, баъд аз як муддати танаффус боз дубора ба майдон омадану ба чунин натиҷа даст ёфтан ин дастоварди арзанда аст. дар байни ҳамин қадар сол аз соли 2008 баромад кардагӣ набудам намуди шин киёкушин каратеро ва хелоам рақобати хуби нишон додам. дар оянда кӯшиш мекунем ки хубтару бештар тайёрии сахт бинему барем бо иштирок кунем парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. имрӯз карате шин киёкушинка яке аз равияҳои пурқувват дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта дар бисёри кишварҳо доман танг кардааст. федератсияи байналмилалии шин киёкушинкай пайваста мусобиқаҳои байналмилалиро баргузор мекунад. ин навъи варзиш на танҳо як санъати муҳорибавӣ, балки роҳи тарбия намудани рӯҳи қавӣ, эҳтиром ва интизомро доро мебошад. аз ин хотир ин риштаи варзишро мактаби худтарбиякунӣ ва рушди шахсият низ меноманд.
4 сол мешавад ки дар карате шин киокушинкай машқ мекунам ва ман сеюмин мусобиқае мебошад ки аз берун аз мамлакати худ ба онҷо рафтам, масалан Узбекистон, Қазоқистон ва дар охир он Эрон мебошад ки ман сазовори ҷои сеюм гардидам. Ман натавонистам ки ҷои медали тиллоро гирам ва ман дар онҷо бо 3 ҳарифи худ мубориза бурда 2 таёнро шикаст дода дар сеюм мағлуб гаштам. Ҳар варзишгаре ки ба дигар мамлакат меравад як мақсад дорад, медали тилло, вале варзиш ҳам як чизе ба худ дорад, як бурд дорад, як бохт. Вақте ки ман мехоҳам ки дар оянда ин медали сеюми ман ба аввал табдил гардад. албатта ҳама падару модар мехоҳанд ки фарзандонашон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбият ёфта рӯҳану ҷисман солим ба камол расад. аз ҳамин лиҳоз чунин муваффақиятҳо боиси сарфарозии волидон мегардад. ҳамчун волидайн бисёр хушҳол ҳастам ки ҳамин хел толорҳои варзишӣ кушода шуданд, дар кишвари мо бисёр шуданд ва фарзандони мо ҷавонон наврасон ба ин толорҳо омада ба варзиш машғул мешаванд ва мо умедворем ки фарзандони мо оянда ба ҳамин хел варзиш машғул шуда парчами давлатамонро баланд мебардоранд. ин дастоварҳое ки шумо диден ин бори аввал нест, чунки дар чандин мусобиқаҳо боз варзишгарони ин толори варзишӣ ширкат варзиданд. мо боварӣ дорем ки ба ҳамин мураббии ҳамин толори варзишӣ ба Назаров Саид Икром ки шогирдонашро беҳтару хубтар тайёр карда дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҷойҳои намунавиро ишғол мекунанд. کسی که همین پرچم توجیکستان رو ببردارد این فخر ما، فخر توجیکستانی ما، فخر مکتبی ما انامیخ خواننده و فخر میکنیم. дар ҷараёни сабти барнома мо ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 77 ноҳияи Фирдавсӣ рафтем ки дар ин мактаб дастпарварони толори мазкур таҳсил мекунанд, аз ҷумла Шамсулло Назаров ки хонандаи синфи дуюм мебошад. албатта Шамсулло назди ҳамсинфон ва коллективи омӯзгорон аллакай ба ҳайси чемпион шинохта мешавад, зеро қаблан ҳам аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ба натиҷаҳои бузург даст ёфта буд. маълум аст ки барои муваффақ шудан дар ҳама кор донишу закоати баланд доштан хеле муҳим аст. аз ин рӯ омӯзгорон талош мекунанд ки дар тарбияи насли наврас саҳми бузурги худро гузошта онҳоро ба дӯст доштани варзиш талқин кунанд. وطن وطن شدودی از دو تن من و زمین و جسم من و توی هم وطن وطن وطن. дар ватани азизамон ҳама шароитҳо барои имрӯза насли наврас фароҳам оварда шудааст ва хоҳони онам ки ҳамаи наврасони мо ба монанди Анамин Шамсулло рафта дар мусобиқаҳои варзишӣ иштирок намоянду сазовори ҷойҳо гарданду номи ватанамон, номи парчами азизамонро баланд бардоранд. бояд ки ҳар як хонанда бояд ки ба варзиш шӯли дӯстдошташ бошад, чунки гарави саломатӣ аст. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки бояд ки падару модарон баъд аз дарс фарзандонашро бар варзиш онҳо ҷалб намоянд, чунки ин барои ҳар як фард, барои обу тоби ёфтани ҳар як фард ин зарур аст. мо омӯзгорон вақте ки ин хонандагоне ки дар аз берун аз ҷумҳуриявиё ки дар ҷумҳурӣ сазовори ҷойҳои аввал мегарданд, ҷойҳои намоён мегарданд, онҳоро маъмурияти муассиса ҳавасманд мегардонад. дар линейкаҳои пагойрӯзӣ онҳоро даъват намуда ба дигарон нишон медиҳад ки мана ҳамин намунаи мо ҳаст, мисол шумо бачаҳоам рафта дар ҳамин машқҳо иштирок кунед, номбардори ватани азизамон, номбардори муассисаи мо гардед.
ёдовар мешавем ки Саидикром Назаров чемпиони ду каратаи Осиё, ҷоизадори ҷоми ҷаҳон ва ғолиби як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. соли 2010 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо варзишгарони дигар намояндагони соҳа вохӯрӣ анҷом дода буданд ки ҳамон сол Саидикром Назаров ба ҳайси чемпиони Осиё дар ин вохӯрӣ ширкат дошт ки ҳамон замон президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ӯ таъкид намуда буд ки дар оянда наврасону ҷавононро тарбият намояд ва чӣ гунае ки мебинед аллакай шогирдони ин мураббӣ то ба сабқатҳои бузург роҳ ёфтанд. мусобиқаи Осиё дар кишвари Эрон гузашт. Ман дар онҷо баромад кардам. Дар онҷо рақибони хеле сахт буданд. хушбахтона ман онҳоро шикаст дода сазовори ҷои аввал шудам. агар ҳар варзишгаре хоҳад медали ҷои аввал гирад, машқу тамрину бисёр кунад, ба мақсади худ мерасад. мо дар варзиш фаъол ҳастем. бояд мо дар хондану дар дарсҳо хуб аъло хонем. акнун мо имрӯз машқу тамринро бисёр мекунем, бо дар мусобиқаи берун аз кишвар баромад мекунем, бо ҷойҳои намоёнро мегирем. ёдовар мешавем ки федератсияи карате Шин Киёкушинкаи Тоҷикистон ҳамагӣ 2 сол пеш таъсис ёфта дар як муддати кӯтоҳ ба яке аз федератсияҳои фаъоли ғайриолимпӣ табдил ёфт. дар қадамҳои аввал роҳбарият ҷиҳати расидан ба мақсадҳои дар пеш гузошта нахуст бо даъвати мутахассисони хориҷӣ курсҳои омӯзишӣ барои мураббиёну доваронро роҳандозӣ намуда, ҳамзамон дар қадамҳои аввал сатҳи касбии варзишгаронро баланд бардоштанд. гузашта аз ин як қатор аз мусобиқаҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуравиро роҳандозӣ намуданд ки ба ин восита оммавияти карате Шин Киёкушинкай дар мамлакат бештар шуд. маҳз баъди мусобиқаҳои дохилӣ чеҳраҳои наву варзишгарони лаёқатманд пайдо гардида ба сабқатҳои байналмилалӣ сафарбар карда шуданд. солҳои 2023 ва 2024 низ дастпарварони федератсияи мазкур аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ба гирифтани натиҷаҳои баланд ноил гардида буданд. аммо чемпионати Осиё дастоварди бузургтарин барои намояндагони ин ришта ба ҳисоб меравад. 10 кишвар дастгоҳҳои хело пурқувват иштирок доштанд ва дастаи мон дар ин байни 10 кишвари Осиё ҷои сеюмро ишғол намудем ва барои мо федератсияе ки нав ҳарчанд ки ҷавон ҳаст, барои мо ин дастовар хело бузург мебошад. вақте ки мо рақобатҳоро дидем дар мусобиқот, дар ин шогирдои моан хело варзишгарони бақувват ҳастанд ва дар байни варзишгарони дигар кишвар ки онҳоам пурқувват буданд, аз мо боз аз ваёда бо бақувваттар буд ки сазовори ҷои аввал шуданд. ин аз он нишон медиҳад ки дар толор мо чиз омӯхтем ва бачаҳо дар майдон хело натиҷаҳои хубро нишон доданд. аввалан мо дар соли 2025 нақша дорем ки чӣ қадар мусобиқотро дар ҷумҳурӣ зиёд карда ва беҳтарин варзишгаронро интихоб кунем ва дар берун аз ҷумҳурӣ инҳоро сафарбар карда ва натиҷаҳои беҳтаринро нишон диҳад. ин риштаи варзиш на танҳо барои омӯхтану дар мусобиқаҳо ширкат кардан аст, балки беҳтарин восита барои солимгардонии кӯдакону наврасон ба ҳисоб меравад. аллакай шумораи духтарон ҳам рӯз то рӯз бештар мегарданд ки ин раванд албатта хушҳолкунанда аст. акай ман даи торол машқ мекард, ман дидам, марам дамиҷа овард, ман машқ кардам, ман ҳозир 10 медал дорам, ман мехоҳам ки бо бисёр медал бигирам. ман 8 моҳ мешавад ки дар ин толор машқ мекунам. ман хело машқҳоро ёд гирифтам. ман вақте машқ мекунам саломатиам хуб мешавад ва оянда мехоҳам ки мусобиқаҳои калон
баромад кунам. бо ҳамин шӯрушавқ ва меҳнату тамринҳои пайваста боварӣ дорем ки ин наврасони ҷавонон боз дар минбаъда метавонанд ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ обрӯи тоҷикистонро баланд бардоранд. What did you